Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, барномаи гапгапаё барои дастгирӣ кардани канал хоҳиш мекунам аз хизматрасонии мо истофода баред. Яъне агар шумо дар билети самолёт дар кор бошед ёки оиди Madcapital пасоби ягон савол дошта бошед ёки мехоҳед ягон ҳуҷҷатотро тафтиш кунед, ин ҳамин номерро дар WhatsApp Telegram дар ягон ҷо муроҷиат кунед, кортонро бо нархи дастрас буд мекунем ва бо дастгирӣ барои канал мешава. Раҳмат ва сарш мекунем. бисёр бародарон мегӯянд ки хабарро дер бировардиса, барои аму ки аз хабарро дер намонед ва ин ҳамин формате ки ма гап мезанам ҳар рӯз, ҳар минут, ҳар соат қабулш кунед, ҳамин хеле формат тоқати хабарро марҳамат кунед, дар комментария ва дар описания якта ссилка мондаги, ссилкаи Telegram боти май ки дар уҷа медроен обуна мешен ва шуморо ҳар соат ай хабарои гузгапо охирини дунё огоҳ мекунам, ёки дар поиски Telegram инамира бинависен шуморо мебарад. дар уҷа хабаро на танҳо ай политика, дар уҷа хабаро ай илм ҳам аст, ай хабаро ай технология ҳам аст, ай хабаро ай варзиш ҳам аст, ай хабар аз тамоми чи ай. барои аму шумо дар пешниҳод мекунем ки бидроен обуна бошен, яъне обуна шудан 3 рӯзаш бепулай ва агар ки маъқултон шид ва метавонен 1 сола 50 сомонида обуна бошен ва ҳар рӯз хабарора шумо да пешниҳод кардан мегира ва рӯзои наздик бо VPN ҳам да байдиш мекунам. Метавонен аз VPN-и шахсии худам истифода барен ва шумо да имконият метавад ки YouTube, WhatsApp, Telegram, ҳамаи ҷо, Instagram, ҳамаи ҷо бе ягон мушкиле бидроен ва тамошо кардан мегирен. марҳамат кунен. ташаккури зиёд барои дастгирӣ мекардагитон. Telegram бот хабарора қабул кунен ва ма ҳаракат мекунем ки видеома тез бирояд. дар Россия 1 сентябр қоидаҳои нав барои мусофир кашондан иваз мешава. хеле дар уҷа ҳар хеле қоида куш нест. яке аз қоидае ки интересни шид ва мехоҳам шумо хати поделиться кунам ин ки 1 сентябр соли 2026 дар Россия қоидаи силоҳ кашондан дар багаж иваз мешавад. яъне ки дигар иҷоза дода мешавад ки дар багаж оружиеро бе ягон чехол барӣ. намедонам барои чӣ хеле иҷоза додаган. ба ин иҷоза додан ҳамаро совет метавонам ки оружие накашонен, барои ки истифода бурдани силоҳ, интиқол додани силоҳ ғайриқонунӣ ҳисоб мешавад. асобна шаҳрвандое ки одамое ки шаҳрвандӣ надоранд, одамое ки шаҳрвандӣ ҳам дошта бошанд асос надоранд ва доштани силоҳ, ба ҷо кардани силоҳ, истифода бурдани силоҳ аз тарафи қонун ҷазо дода мешавад. Илон Маск ваъда дод ки аз 6 то 12 моҳи оянда дар одамо чипи нейролинка мезананд ки имконият метавад одамое ки тамоман нобиноанд бинанд. яъне ҳеҷ хелае ва ҳам чип сенсор дорад, сенсорош гирда атрофаша сканер мекунанд ва ҳаму импулса дар мағзи сарш равон мекунанд ва ай мағзи сарш картина месозад. озираш качествоаш чизош ранги качество ба фикрам денди буд ки ҳам хеле 8 битае ва ба оянда дар ососа созиш мекунанд, чунки озираш ҳамон қадар импулса роӣ карда метавонанд дар мағзи сар. ва Илон Маск мегӯяд ки дар оянда одамо метавонанд инфракрасный порт экпорта метавонанд бинанд ва бо метавонанд ультрафиолета бинанд ва одамо кибр чизоро мебинӣ, чизоеро ки одамо оддӣ намебинанд дидан мегирӣ. хотиррасон мекунем ки Илон Маск бисёр ваъдаҳо метавад. гуфта буд ки соли 2025 моҳи август 1 сол шид шумо дигар тамоман машинотон сум кор мекунед, яъне Теслаи мара мегирен, хонаотон мераен, мошина иҷозат метаҳен, тихоби мошина такси мезанад. ма гуфтам мегирем рӯзида $50 ҳам кор кунад нормале. бизак намр ки баҳор меояд. бо гуфта буд ки Марс мерем аввали соли 2026 2027 қариб буд. нархи рубл нисбат ба сомонӣ 116 сомонӣ шуда, нархи доллар нисбат ба сомонӣ 924 сомонӣ ва нархи евро нисбат ба сомонӣ 1062 сомонӣ. бародаро, яке аз сабабҳои гуфтигапо паст шудани қурби сомонӣ ҳам ки ин вақта вақте ки
ай сомони бисёр ҳами асъорои хориҷиро эваз мекунад, қирби сомонӣ меғалтад. хеле вақтҳо мисол на вақти мактаб мешавад, бизнесменҳо либос мегиранд, бо ина хеле будем ки Россияда проблема бензин хатида бу Тоҷикистон дигар ҷо бензин мегирад, у доллар хат мегирад. Россия хати рубл хати кор мекард. Барои нем хеле ҳолат. Дар Россия қонуни нав пешниҳод кардагианд ки тихи час гуфти гапро давоид мекунанд аз соати 10 шаб то соати 8 соара дигар мумкин аст шумед кардан, мумкин аст ремонт кардан, мумкин аст тусават кардан, мумкин аст дар берун мошинта баланд музикаша мондан. Бараму эҳтиёт бошен, гуфти гапо додвой накунем ки аз соати 10 гарантон мекунам. Доналд Трамп дар социални сети худашон шабакаи иҷтимоӣ ранги Твиттер агар будем ранги Твиттер ва баъди блок карданаш дар Твиттер ва Инстаграм социални сети хичат сохтам Truth Social, яъне иҷтимоии ҳақиқӣ мешавад чӣ мешавад ки дар уҷа $100,000 солона чӣ мекунад, одамо сум метан, мисол трейдерро сум метана хабароеро ки Доналд Трамп пешниҳод мекунад ва ё якка мебинанаш, баъди чанд минут пас дигарро мебинанаш ва ин маънӯиро дорад ки одамое ки трейдинг заниматсия мекунанд ва ё имконият метавад ки ва ё тестар ставка монанд, тестар чӣ кунанд, сум кор кунанд. Ва бисёриҳо Доналд Трампа таъқид доранд хати чиш ки ин кориш хати ҳамун инсайдое ки мекунад ҳамвора типа рӯпуш кардания то ин вақта гирди атрофаш бисёр кор, мисол бачааш нефт харид ё ки нефтоша фурӯхт. Баъд Доналд Трамп хати Эрон ҷанга сар кард, нефт нархаш қимат шид, ё ки пешаи эълон кардан ки мо созишнома бастем, хати Эрон нефтоша фурӯхт ва созишнома баст, гуфти гапҳо эълонша кард, нефт нархаш ғалтид, бо нефтоша харид кардшам хеле меган 50 то 500 миллион доллара кор кардагиан ҳам корода анака тамиша зурат ин хел хати легальни кардани ки фикр мекунам и чиз рейтингш да ганда зарар дорад. душанбепурӣ сурати як шофёри таксира монд ки гуфта мешавад аз тарафи як турист, духтараке ки туристка буда, аз тарафи ҳамон шикоят шуда нисбати вай, чунки вай қадиш дағалона гап зада ва бо суми зиёдӣ талаб карда ва рӯзи 3 июл ура қапидан, чанд сутка маҳкамш кардан. Фикр мекунам вақте ки ягон миллати дигар имина асобина таксистҳо бисёртар гуфти гапҳо чеҳраи давлати худмон ҳисоб мешаванд, чунки дигар миллатҳо бисёртар таксида мешинанд ва вақте ки хати ваён хеле рафтор мекунӣ авай хиёл мекунанд ки тамом миллатам хеле ва фикр мекунам хуб мешавад ки ай туристҳо ягон суми зиёдӣ нагиранд. Асобина суми чиам ҳисоб намешавад, суми ҳалолам ҳисоб намешавад. бисёртар барои искусству интеллект ҳама мегуфтанд искусству интеллект намбуромад дуруни интернет пури фейк мешавад, дигар намедонӣ кадомаш ҳақиқате кадомаш не. ин чиз и так понятне буд ки ягон чизе придумад мекунанд ки ҳамин чиза одамода тез огоҳ мекунад. По факту бигирем ози ака мешава видеои искусству интеллект сохтагира мешавад ҷошта хит кунӣ ки ҳамира искусству интеллект сохта ва як системаи нав алгоритми нав придумад кардан ки тестара меора хит мекунад ва тра огоҳ мекунад. Видеоро тамошо дорӣ тра метка мебирояд ки ҳамира искусству интеллект сохтагия ва ин метавона ҳақиқат набошта боша. Барои мо чиз хуб ҳами искусству интеллект дар ҳами ҷанги байни Эрону Америка бисёр истифода мешид, ки бисёр бародаро видеоиро тамошо мекардан ки как будто базаҳои Америка кафедеста ё как будто Эрона ким чизош дар гирифтеса кафедеста ва ҳамаш искусству интеллект буд. Ҳамаи тарафи Америка искусству интеллекта истифода мебурданд, ҳатто Доналд Трамп худаш дига истифодаш мебурд ҳамаи тарафи Эрон. Барои мо хубае ки шумо бидонем ки искусству интеллекта кадом ҳолатҳо чӣ хеле видео месозад, барои пешрафти худтон бисёр кори хуба. Олимо якта чӣ сохтанд, разённик меган, ам хеле сохтанд ки
датане уда мезананд чо USB Type-C ва дига кадом вақте ки датане удам ягон имплант задаги боша ягон чиз задаги боша через аму ё зарядиш метӣ ё ки информатсия мегирӣ тамом ха ки иҷада бизананд майлеш не ки илтимос агар ягон бародаратон бихоҳад дар қафош бизана амура маҷбурш кунем ки отказ кунай фикраш як рекорди нав гузошта шуд дар баҳри Балтийск як шиновари полшагӣ лаҳӣ мегӯям баташ шиновари лаҳистонӣ дар муддати 55 соат ҳами баҳра 160 километрша тай кард параш то параша ва дар 55 соат ва дар ҳамин 55 соат ягон бор ҳамун лодкае ки барбараш мерафт агар ягон гап шаст пасадш кина ягон бор ҳамун лодкаро нахабидагӣ будай ва иқаиқа ҳушш мерафтай бо мехистай далши шино мекардай ва ҳамаи корро барои када ки штоби ёрдам ба больницаи касали рак сумбута ва барои ҳамин коруш $6,000 ҷамъ шудагӣ инам хеле дар Wildberries як қонуни нав пайдо шуд ки одамое ки кор мекунанд дар Wildberries бояд телефон қачон набаранд сабабш оя ки сиёмка накунанд ҳамин ага пайда мегӯянд ҳамин чи зераки набинӣ как будто нест мегуфтанд ки офтоба ба доман пӯшонда намешавад миштек куба як ҳолати безеб дар қарор дорад моҳи июн қариб 3 бор тамоми куба дар свет мурда буд ва ина бо дина бо мурдак сабабш оя ки америка нисбаташ таҳримҳо эълон кардагия яъне аввал бензину нефту пефта америка қатиш доду гирифт мекард мефурӯхт ҳамура баст кард моҳи январ бо трамп нисбатшон чӣ кард боҷҳои гумрукӣ эълон кард ва кадом давлате ки хати куба ҳамкорӣ мекунад орам боҷҳои гумрукӣ эълон кард ва бо дабари куба венесуэла рафт президентшона дастгир кард ва ба нью-йорк овард барои ҳамун куба омодагӣ ба ҷанг дагия ва инаи хеле ҳолатода бо мебинем свет надоранд дар гуфти гаво замони ҳозира без свет будани як давлат гарини безеба хатари гарини дорад баъди ҳуҷумҳои украина ба Wildberries ба ҳамхели маркетплейсҳо бо Россия ба маркетплейси украина ҳуҷум кард номи маркетплейсаш розеткае хеле ки ҳама медонен ҷанг айду тараф мешавад барои ҳамун Россиярам худша позволит мекард фақат украинаро ҳуҷум мекард ба украина бо ина позволит кард хича Россияро ҳуҷум кард ва ина бо Россия хича позволит кард украинаро ҳуҷум кард бо украина позволит мекунад хича Россияро ҳуҷум мекунад ин чиз то ҳам вақт давом меёбад ки идикас хид накунанд ки ҳамин чиз дар кор нест баъд сари музокирот нашинанд оқибати ҳамаи ҳамин чиз сулҳай бихоҳем нахоҳем ки 100 дареғо садҳо ҳазор нафар мардагиё хеле медонен аз Тоҷикистон шахсое ки машҳур буданд Батлер Шакур Коля Таҷик ҷонашона дар ҳамин ҷанг доданд бо бисёриҳое ки мумкин ки мо нашиносемшон худо ҷошона ҷаннат кунад неки ҳаракат кунин хеле чизо иштирок накунем саломат сарбаланд бошем бародаро имрӯз ҳам қадар рӯйдодҳое буд ки ман шумода пешниҳод кардам ва фикр кардам ҳамин созанд худтона эҳтиёт кунин то барномаи оянда